салом дӯстон, ин ман Неъмат Салимзода бо барномаи Комент Шоу ҳастам. Ба нафароне ки моро нав мебинанд тавсия медиҳем ки ба канали ТВ Танин дар YouTube дохил шуда ҳамаи барномаҳои моро пурра бубинанд. Агар порчаҳои барнома лозим бошад, пас дар шабакаҳои иҷтимоӣ суроғе дар экран бударо ҷустуҷӯ кунед ва албатта моро пайдо хоҳед кард. мехоҳам барномаи имрӯзаро аз як хабари хуш барои мо тоҷикон ва ҷолиб дар дунёи мусобиқоти муҳорибаҳои омехта ё MMA оғоз кунам. тавре медонед, субҳи барвақти рӯзи якшанбе тоҷикписари мо Нурулло Алиев рақобати аввали худро дар вазни сабуки UFC бо размкори бразилиягӣ Рафаэл баргузор кард. Нурулло Алиев, ки ӯро мухлисонаш уқоби тоҷик низ меноманд, дар тамоми рақобатҳояш ягон бох надорад ва пас аз иштирок дар лоиҳаи силсилаи довталабони Дана Уэйт бо промоушени пешрафтаи MMA қарордод ба имзо расонид. ҳарифи ӯ бошад Рафаэл 20 ғалаба ва 10 бох дошта, аз Алиев 10 сол калон аст. Алвес дар ду муҳорибаи охир ба шикаст дучор шуд ва ин бохт аз Алиев ба он оварда расонид ки қарордоди Рафаэл бо UFC қатъ шавад. Дар ин рақобат бояд гӯям ки чанд ҳолате буданд ки барои Нуруллои тоҷик бисёр мушкил буд, вале хушбахтона Алиев бо ҳар роҳи худро аз зери чанголи Алвес раҳо кард. ҳатто дар раунди аввали бозӣ ба варзишгари тоҷик ҷарима таъин карданд, зеро ҳарифаш шикоят кардааст ки Нурулло ӯро газидааст. Лекин ин танҳо оғози бозӣ буд ва дар натиҷа доварон аз рӯи бал бар Нурулло пирӯзиро насиб донистанд. It's 3 a.m. there right now. 3 a.m. Night, 10 million человек in stadium. Nurullo. ҳаводори Нурулло Алиев дар майдони марказии пойтахт ҳатто президенти UFC Дана Уэйтро намонд ки он шаб хоб кунад. Вай дар саҳифаи инстаграми худ наворо бознашр намуда навиштааст ки бинед чӣ қадар одам дар майдоне дар Тоҷикистон ҷамъ омада Нуруллоро ҳаводорӣ мекунанд. Баъд аз пирӯзии Нурулло дигар тасмаҳои шабакаҳои иҷтимоиро аксу навор ва табрику таҳнияти ин варзишгари тоҷик пур кард. Дар зери постҳо бошад ҳазорон ҳазор коммент аст ки барои танҳо хонданашон рӯзҳо камӣ мекунад. бале, ин ифтихори мост. Нурулло Алиев низ дар Инстаграм бо нашри як навор аз ҳамаи мухлисонаш арзи сипос кардааст. Первый боец UFC из Таджикистана. Спасибо всем моей родине страны. Люблю вас. Я горд, что я сын таджикского народа и могу представить в другой конце света свою страну. Только вперед, Таджикистан! акнун баъди ин рақобат Нурулло Алиевро як имтиҳони аз ин бозӣ ҳам сахттар дар пеш аст. Медонед чӣ? Падари Нурулло ба ӯ гуфтааст ки агар пирӯз шуда оӣ, туро зан медиҳам. мо низ дар ин бора хоҳем гуфт, вале пешакӣ ба ин уқоби тоҷик пирӯзиву муваффақият ва дастовардҳои боз ҳам бештарро таманно мекунем. дӯстон, аниқ фаромӯш накардед ки дар ҳафтаи гузашта мо рӯзи артиши миллиро ки дар миёни мардум ҳамчун рӯзи мардҳо низ маъмул аст ҷашн гирифтем. ростӣ ман агар гӯям ки ба мо занҳо ҷиробу хамираи дандоншӯӣ доданд, шояд барои занҳо чандон писанд наояд, вале биёед бубинем ки худи мардҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ мегӯянд. дар як гурӯҳи фейсбукӣ миёни корбарон гуфта шудааст ки мардҳо дар шаҳр акси тӯҳфаатонро гузоред. он ҷо шарҳи бисёре буд. аз ин рӯ биёед мебинем ки мардум чӣ аксеро гузоштаанд. дар аввалин шаҳр нафаре аксеро гузоштааст ки чун анъана мардҳо онро дар рӯзи 23 феврал ҳамчун тӯҳфа мегиранд. баъди дидани аксе дар шарҳи баъдӣ ман эҳсос кардам ки тӯҳфа ба мардҳо аз худи онҳо вобаста аст. масалан, ба гуфтаи нафаре аз корбарон дар ин рӯз ба ӯ чунин мошин тӯҳфа карданд. беҳтарин, лекин дар идома дурӯғи ӯ ошкор шуд, зеро дар ҷавоб дигаре навиштааст ки акнун картинка ё тасвире аз интернетро нагузоред. соҳиби акс ҳам ҷудо марди ҳозир ҷавоб будааст. мисли ҳамон масал ки оқибати некибадӣ навиштааст ки ман обрӯи шумо занҳоро бардошта истодам. дар миёни шаҳрнависон корбаре бо номи Мавҷуда Ҳамидова қиссаи рӯзи иди мардҳоро нақл карда навиштааст ки ба шавҳараш пешниҳод кардааст то ба сайру гашт бароянд ва якбора тӯҳфа бигиранд. аммо дар ҷавоб шавҳараш гуфтааст ки ҳамин рӯз бо ман тамоман гап назанӣ бароям беҳтарин тӯҳфа аст. Мавҷуда Ҳамидова аз бими рӯзи 8 март ба даҳон об гирифта як рӯз нишастааст. Ғолиб Мусаев, як блогери тоҷик, баъд аз гузашти рӯзи мардҳо дар як навор нишон додааст ки одатан ба ӯ чӣ тӯҳфа кардаанд.
قسم نه بول مشاکی азизон, рости ин ҳама шӯхӣ буд. Занҳои азиз, шумо барои мо беҳтарин тӯҳфа ҳастед, зеро шумо модар, шумо ҳамсар ва шумо хоҳарони мо мебошед. Ва агар касе аз мардҳо чунин нафаронро дорад, бовар дорам ки барояш дигар аз ин гуна тӯҳфа арзишманде нест. дӯстон, дар бораи тӯҳфаҳои корбарон гуфтему, акнун биёед дар бораи тӯҳфаҳои ҳунармандон ба мухлисони худ ишора намоем. Чӣ дар YouTube ё дигар шабакаҳои иҷтимоӣ аз тарафи сарояндагон рӯнамои суруду номоҳангҳои хубу ҷаззоб ки саршор аз васфи ватану модар ва ҳифзи марзу бум буданд дар арафаи 23 феврал пешкаши мухлисон гашт. Биёед акнун яке аз ин гуна сурудҳоро дар иҷрои Баҳодур Илҳомӣ ва Баротҷон Шерматов мебинем. سرزمینی شاهانه ای کشوری جاویدانه ای شهامتی استقلال ای بهاری بیکرانه ما در نهادی تو جانم ما سرودی تو میخوانم ما در نهادی تو جانم ما سرودی تو میخوانم ای تنینی صبحی وطن زنده باش ای شکوی فیض و نصرت زنده باش ای تنینی صبحی وطن زنده باش ای شکوی فیض و نصرت زنده باش پاینده باش خود برگشتم آینوار بشکستم کرده پیکری خود احیا میروم به سوی فردا بشناخت این جهان تاجیک ملتی جاویدان تاجیک بشناخت این جهان تاجیک ملتی جاویدان تاجیک ای تنینی صبحی وطن زنده باش ای شکوی فیض و نصرت زنده باش ای تنینی صبحی وطن زنده باش ای شکوی فیض و نصرت زنده باش پاینده باش ای شکوهی فیض و نصرت زنده باش ای تنینی صبحی وطن زنده باش ای شکوهی فیض و نصرت زنده باش پاینده باش Хазбек ин ном дар миёни истифодабарандагони Инстаграму ТикТок ё Ютуб бисёр маъруф аст. Хазбек ин Ҳазбулло Магомедови догистонӣ аст ки 20 сол умр дошта 93 сантиметр қад дорад. Вай баъд аз навори кӯтоҳе маъруф шуд ки дар он мегӯяд клубника бомба честна говоря. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин ибора шиори ҳамагон шуду ба тренд табдил ёфт ва навори Хазбекро миллионҳо тамошо карданд. Клубника бомба честна говоря самый любимый. Клубника.
баъди он обуначиёни ҳазбик дар инстаграм якбора ба 9 миллион расиданду ҳоло беш аз 6 миллион ҳаводор танҳо дар инстаграм дорад. Ногуфта намонад ки шӯҳрати дигари ҳазбик аз шоҳ муҳорибаи ӯ бо ҳам тақдираш аз Тоҷикистон Абдурозиқ буд ки қариб аксар инро медонанд. Агар шумо дар Google ибораи клубника бомба честна гаварияро ҷустуҷӯ кунед, пас мебинед ки бо ин чанд калима ҳатто суруду намоҳангҳо эҷод кардаанд. Клубника бомба честна говоря. гап сари он аст ки нашрияи Forbes дар як гузориши худ қайд намуд ки ҳазбик ҳамчун миллионер бо асъори доллар мебошад ва ба гуфтаи ин нашрия Ҳазбулло давоми 3 соли охир қариб 2,2 миллион доллар ба даст овардааст. Forbes барои мисол аз қарордоди Ҳазбулло бо UFC ишора кардааст, зеро аз рӯи баъзе далелҳо ин созишнома ба ҳазбик 5 миллион доллар фоида ба даст меорад, вале инро расман рад карданд, чун маблағи созишнома махфӣ будааст. Дар зери чунин иддаои Forbes дар шабакаҳои иҷтимоӣ худи Ҳазбулло вокуниш кардааст. Ӯ навиштааст ки ман метавонам бар зидди шумо изҳоро нависам, зеро шумо дар ин ҷо барои мардум маълумоти нодуруст иншо мекунед. Ҳазбик инчунин аз корбарон даъват кардааст ки ба ин гуна хабарҳо бовар накунанд, зеро рақамҳои эълоншуда аслан асос надоранд. Примадонаи Ӯзбекистон Юлдуз Усмонова ба блогер ва ҳунарманди кино Ҳалима электромобил тӯҳфа карда гуфтааст ки Ҳалима ҳамеша дар бари мо буд ва ин натиҷаи ҳамон меҳнатҳои шабонарӯзиву содиқонаи ӯст ва ин мошин ба ӯ арзанда аст. Ногуфта намонад ки электромобил тамғаи BYD10 буда дар Ӯзбекистон бисёр маъмул аст ва арзиши он аз 35 то 75 ҳазор доллар меистад. Дар навор дида мешавад ки атрофиёни Ҳалима ин тӯҳфаро гарм истиқбол намуда шодӣ мекунанд. оё шумо медонед ки ба Таҳмина Раҷабова як ҳамла сурат гирифтааст ки дар натиҷа ин рӯзноманигор ва ҳунарманди тоҷик ки ҳоло дар Федератсияи Русия умр ба сар мебарад дар қисмати зери пешона лат хӯрдааст. Так-то вроде вот тоненький, а на самом деле конкретно. Хорошо, что еще нос не разбил. Таҳмина Раҷабова дар инстаграми худ аксу наворҳоро гузошта ҳодисаро ба обуначиёни худ чунин нақл кардааст. Ба навиштаи ӯ ин ҳодиса пас аз он сар зад ки Таҳмина фарзанди яке аз наздиконашро ба оғӯш гирифт, вале инро Холид тоқат карда натавониста бо як ашёи ошхона Таҳмина Раҷабоваро задааст. Метавон гуфт ки ин аз ҳисоби не рашк, балки бахилӣ аст, зеро ҳамаи кӯдакон чунин одатро доранд. Холид писари Таҳмина низ ин меҳрубони модарро ба дигар кӯдак тоқат карда натавонист. Инҷо суоле ба миён меояд ки он ашёи ошхона дар дасти писари Таҳмина чӣ мекунад? Дар шарҳи навор худи Таҳмина гуфтааст ки Холиди ҳамакнун 2 сола ҳоло завқи бозӣ бо ин гуна асбобҳоро дорад. Таҳминае ки баъд аз лат хӯрдан 200 ситораро дидааст, ҳамчунин навиштааст ки ин дарси хубе барои модар аз писараш буд. Дӯстон, дар озмуни байналмилалии Евровидение 2023 Украина аз аввалинҳо шуда номзади худро пешниҳод кард. Ҳамчунин ҳукумати Британияи Кабир эълон кардааст ки ба 3000 муҳоҷири украинӣ рухсатнома ё билет барои иштирок дар ин озмунро тӯҳфа мекунад. Бо ин билетҳо иштирокчиён метавонанд дар тамоми давраи озмун иштирок намоянд. Бояд гуфт ки имсол озмуни Евровидение 2023 дар Ливерпул моҳи май доир мешавад. Даври ниҳоии он 13 май баргузор хоҳад шуд. Ёдовар мешавем ки дар соли гузашта Манижа Сангиноваи тоҷик дар ин озмун иштирок карда аз номи Русия баромад намуд. ғолиби озмуни байналмилалии Евровидение 2022 гурӯҳи Калуш бо суруди Стефания буд ки онҳо низ аз Украина буданд. дӯстони азиз, бо ин ҳама хабарҳои ҷолибу ҷазоб барномаи имрӯзаи худро ҳусни анҷом мебахшем. Бовар дорем ки барномаҳои мо писанди шумо гашта истоданд. Агар барномаҳои дигари моро дидан мехоҳед, пас моро дар YouTube ва шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ намоед. То фасли баҳор хайр.